Салом алейкум ҳама каса бародарҷоно. Салом алейкум ба кулли мардуми Помир. Ма аввало бародарҷоно фикри шахсии худам мехоҳам баён кунам дар кулли мардуми Помир, дар хонаи бародарое ки шаҳид шуданд. Худованд сабр дуогӯ бошед дар ҳаққи бародаро ки аз дунё шаҳид шуданд, мақсад вафот карданд, чашм пӯшиданд. бародарҷоно ҳама каса дасти дуо бошем аввало дар ҳаққи ҳамин бародарон. гуфтани ман ягон корманди давлатӣ нестам, ман ягон мақсад политикан нестам. чиста фикрҳои шахсии худам мехоҳам гап занам ки дар ҳамин шаҳри Помир чӣ гап шуд, мақсад ба чизе ки ман фаҳмидам, дидам, видеоро тамошо кардем, мақсад кадом прокурор чӣ коре кардай, мақсад суистифода ай мансаб бурдагиай. вақте ки одами суистифода ай мансаб мебарад, ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида мешавад. ман фикр мекунам ай ҳама хуб аст, ай ҳама роҳи масъалаи ҳал аст. месавад ки ҳамон одамое ки дар ҳамҷа неправилнаянд, ход чӣ корае набошад, ба ҷавобгарӣ ҷиноят кашида шавад. ана мақсад дар ҳамин байни халқ, дар ҳамин байни миллат, дар ҳамин байни мардуми мо тоҷико ҳамин фитнаандозӣ бас шавад. Ана ту бояд видео кунӣ, ту бояд видео накунӣ. лично ман бародарҷоно бо мегум, ман ҷуз ай парвардигор ай ягон одам наметарсам, барои чӣ ки як рӯз ман мемирам, шумо ҳам мемирен як рӯз. ана вале ҳамин ҳар як одам бояд фикри шахсии худша гап зана, ягон ҷои чизаш нест, ягон ҷои махфишам нестай. гуфтанӣ ҳастам бародарҷоно ки дар кор нестай ҳамин фитнаандозӣ, ана вай блогер бояд гам мезад, бояд вай хали видео мекард. кадоме ки мекуна бикуна, кадоме ки намекуна вай шумо маҷбур накунед. черо ина ин уже провокатсия мекунад. ҳар як одам фикри шахсии худша бояд гап зана, озодона тамом. лично ман ина озодона фикри шахсии худам мегум ки аввал сабр дар хонаи бародарое ки шаҳид доранд. хутон медонед ин чӣ хел сахтия болои ҳама ин ҷанҷол ҳар хел кораям хали кору. коре кине ки дар байни мардуми тоҷик ҷанг нашава вапше бачаоча. ва ай байни мо ҳамон рӯзе меравад ки ҳамин помирӣ, ҳисорӣ, душанбегӣ, куллубӣ, қирғанӣ ҳамин гапҳо ай байн меравад. баъд фикр мекунем мо мардуми тоҷик иттифоқ мешему, як мушт мешавем. то кай мо ака мегардем, ия ба ин ҷанг андохта, вай ба вай ҷанг андохта. бас кинане мардум изо бикашен яхеле, то ка дар ҳамин комментария зурем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бурои нахи гап дорӣ, фикри шахсии худта гап зан, ягон кастра ягон таги дор намебарам. лично фикри шахсии ман чӣ корае ки набудам мард ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шавад, тамом. ин фикри шахсии ман. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат. лайк, подписатсияра, комментариҳои хуб кати, видеоро поделитсияша фаромӯш накунед. зинда бошед, зинда.